Ассалому алейкум дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Иҷа боша духтаро, бисёри баъд хоҳиш кардем барои ҳамин махитое ки ман дар курс мондагиам. Духтаро бисёр хоҳиш кардем ки тарзи тайёр кардани махитоя, тарзи украшени стаканотона нишон диҳен. Ина апаҷону хоҳарҷонои ман ба хотири хоҳишҳои шумо ина махитое ки дар курси пухтупаз, курси салата мондагиам барои шумо тайёр мекунам. Шумо бинен, ёд гирен, мада хайр раҳмат гӯен. Каналма дастгирӣ кунед духтаро. Ин махитое ки ҳозир ман дар ҳамин шумо нишон метиҳам, ин барои курси пухтупази ҳама ҳамин навшогирдояну блогерояну мақсад курси пухтупаз доштагиёяй. Не ки ин хиёл мекунам неста дар ютуб. Ҳозир ман барои шумо мемонам, хай ёд гирен. Манам кӯшишу ғайратам барои шумоя ки ҳамин занҳои тоҷики мо чанд қай метавонанд ҳунар ёд гиранд. Духтаро, тарзи тайёр кардани махитора нишон метиҳам, марҳамат тамошо кунед. Духтаро, мода дар корай манам хе махито барои худаш специална сироп дорад. Духтаро, ай ҳамин сиропш мегирен, ҳама намуди светш ҳаста. Иҷа ман дар курсом ки хай истифода бурдагиам, кам мондагия, ман ай ҳамин 10 дона гирифтагиам. Духтаро, ҳозир ай 20 тарак тайёр кардагиам, нимта мондагия, 2-3 та шишаи дигаш уже тамом шудагия. Ҳама светш ҳаст, махитои кабуд ҳаст, сурх ҳаст, анорияй бо ҳастай мақсад ки ҳама намуд мевагиё кати тайёр шудагия. Духтаро, мода хай сиропи махито дар корай, ба спрай дар корай. Чӣ намуди ки дорен духтаро, якта спрай дар корай барои даруни махитомон клубник дошта бошем, клубник ё ки малина. Ин малинаои ман замарозит кардагӣ буданда, дар морозилник мондаги буданд, нав гирифтам шуна. Ба мода дар корай пудина духтаро, лимон дар корай, мандарин дар корай. Ха шумо бо ягон меваи дигар хоҳен агар андозен. Ин мева андозиш ба хоҳиши шумояд духтаро. Ва барои украшениш бошад, ҳозир хай украшенша бо нишон метиҳам тона. Стаканои чихе украшат кардан дар кор. Бо лавои стаканда ман хеле мармалотакоя ай ҳамин истифода мебарен. Ё ки метонен ятаи клубник монен. Хай дар каналам ба фикрам ки чанд намудша ман партофтагим барои шумо. Духтаро, ҳозир дар мевазамон мегирем. Аввал пудиная меандозем духтаро. Манам хе пудина дар корайда. Иқа пудиная мегирем, меандозем. Ай булош бошад 3 ломтики лимон дар корай, 3 ломтики мандарин ё ки апельсин дар корай. Ҳозир ман 3 ломтики бурида меандозам. На духтаро, 3 ломтик лимона меандозам. Бо духтаро 3 ломтик дигар мандарина майда мекунам, меандозам. На духтаро, айнам 3 дона. Духтаро, малиная меандозам. Малиная ки ҳозир гуфтам замарозит кардагия ку. Яй морозилник гирифтагиам ина духтарако. Дар гармӣ ки бироварди ҳам хел мешавад. Меандозам шуд. Духтаро, ай ҳамин сиропи махито меандозем. Ним пиёла ай ҳамин меандозем да. Агар шумо кам дошта бошед, камша истифода барен, ҳеҷ гап надора. Хай ман бисёртар ки дорам, ба ҳамин хотир ним пиёлаша меандозам. Натарсида ним пиёла ай ҳамин сиропи махито меандозем. манам хаш духтаро ним пиёла мешава. Ман ҳамиҷа мефаҳмам да. Духтаро, ман рости гап ай дасти бисёр пухтупаз тайёр кардана бисёри чизоям ханаглаз мефаҳмам. Анако духтаро, спрай такӯи мекунему. Ай болои сиропмон мерезем духтаро, нигоҳ кунед. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. апаҷону хоҳарҷонои ман, шумо чӣ хелен, саломатитон чӣ? ҳазор раҳмати калом барои комментариҳои беҳтаринтон. Иншоалло бо ҳамаша ҷавоб медиҳам вақт ки ёфтум. духтаро, аку барои рангуш буромадан светш баланди хушрӯ шуда якта шпажка мегирему, мекобемша. светш сурхи баланди хушрӯ мешавад. манам хе духтаро якҷоя мекунем. баъди якҷоя шудан светша бинед духтаро сурхи баланди хушрӯ шуд. аку духтаро, кришкаша мемонем якдамак. апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша муаллимаи забони англисӣ, забони русиро ба шумо тавсия метиҳам ки ин хоҳараки мо дар чанд давлат хонда тамом карда омадагианд. ҳозир курси забони русӣ офлайн, онлайн ҳуй кардагианд. шогирдҳои бисёр доранд. фарзандҳои шуморо ёд метиҳанд. шогирдои ҳамин хоҳарҷон бошад аз ҳар давлатай. ҳоли одзифоша мемонам, бинен бо духтаро. баъд модарони муҳтарам, ҳозир каникули фарзандҳои шумоя. шумо кӯшиш кунед ки фарзандотон беҳудагардӣ накунанд.
телефонбозӣ накунанд, дароянд номерошона мемонам. Ҳам Макс доранд, ҳам Telegram доранд, WhatsApp доранд, Imo доранд. Дароянд ёд гиранд, фарзандотон намонен, кӯшиш кунен. Ҳозир ҳама ҷода ҳамин забони русӣ, англисӣ дар корае. Кадом давлате ки нараванд, шумо да дар кор, фарзандои шумо да дар корае. Пас духтаро дароен забони русӣ, англисӣ худтон, фарзандотон омӯзен. Инаи хоҳарҷонмон дар як ҳафта 3 маротиба дарс метиҳанд. Дарсошон бошад 90 минута. Япаҷону хоҳарҷоно марҳамат кунен. Баъд и хоҳарҷонмон группавой дарс наметиҳанд. Аделна ҳар як мақсад фарзанди шумо ё ки ҳамин занҳои муҳтарам шуморо ҳаматона аделна дарс метиҳад. И хеле да бошад тез да ёд мегирен. Баъд и хоҳараки мо ҳамин забони русӣ, забони англисиро ба тариқи бозӣ, ҳар гуна бозиҳо ба фарзандҳои шумо ёд метиҳад ки тез ёд гиранд. Ҳамин кӯдак мардум бозиро дӯст медорад. Ба хотири ҳамин хоҳаракмон ҳамихе кӯшиш карданд ки барои фарзандои шумо осон ғалта забони русӣ, англисӣ ёд гирифтан. Номерошона мондагия марҳамат кунед нависен. WhatsApp, Telegram, Max, Imo доранд. Духтаро, анамхе 2 дона пиёла мегирем. Дар як пиёлаш нимта шакар мерезем. Ана духтаро, нимта шакар мерезем. Дар як пиёлаи дигариш бошад ай ҳамин сиропе ки шумо чӣ намуд тайёр мекунед, ай ҳамин сироп нимта мерезем. Иҷа боша апаҷону хоҳарҷоно, дар стирани машина либос мондагим, овози ҳамон камтар баланд буда, ба ҳамин хотир аз ручкая пас кардам. Анаку духтаро, украшат кардани стаканмона нигоҳ кунед. Як дона стакана мегирем. Манамхе меқапемша духтаро, манамхе. Аввал дар сиропи махито тар мекунем. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Баъд мебардорем. Дар шакар тар мекунем духтаро. Ана махе украшат мекунем. Дидем духтаро? Ана. бисёри ба духтаро савол додем ки дар гирдои стакантон чӣ мекунен апа. Ина духтаро мо барои шумо нишон додум. Манамхе стаканои украшат мекунем. Як дона. Ана дуюмша мамхе. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Ана. дуюмша украшат кардем. ҳамаи стакантона мамхе украшат мекунем. Агар хоҳем ки камакак украшат кунем, мамхе камакакша тар мекунем. Дар шакар мезанем, мегирем, камакак мешавад. Ина духтаро. Манамхе ҳозир ҳамаша ма украшат мекунем, мегирем стаканома. Ина духтаро, ҳамаи стаканои украшат карда шудам. Махитора оҳиста мерезем дар стакано. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Мана духтаро, бинен ҳам зебо, ҳам маззаш бовар кунед ногуфтанӣ аҷоибот ба мазза мебияд. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. иҷа боша як хоҳарҷонмон бисёри бад комментария кардагия ҷавоб мегӯм. Хоҳарҷони ман, амулет хоҳиш кардаген, прайник хоҳиш кардаген. Иншоалло хоҳарҷон, навори оянда мумкин амулеттона пазум. Хоҳарҷон бовар кунен ҳамихе вақтум камай. Медонем ки курси пухтупаз салат ҳӯй кардагим, десертое ҳӯй кардагим. Хай хонаи одамдор одам мебия мера меҳмон, шогирд хонада. Бовар кунен вақт намеём хоҳарҷони ман. Бахшиши зиёд ба наздикӣ тайёр мекунам хоҳарҷони ман. ай ҳамин мармалотак тарзи украшени лавои ҳамин стакана нишон метиҳем. Тона тамошо кунед духтаро. Инамхе як дона мармалотака ҳӯй мекунем. Якта чӯби шипашки мегирен. Ай ҳамин чӯб мегирену ранги зигзаг духтаро. Манамхе зигзаг бори мана бинед духтаро. Манамхе ранги зигзаг ҳамаша ҷамъ мекунем. Баъд баробар. Манамхе духтаро ҳамаша манамхе баробар да гирену бай ҳамин чӯби шипашки духтаро гирену ай байнуш манамхе дарорем. ба ҳамхе хоҳен агар анамхе монен ранги шапарак мешавад. Маъқул бошатун агар манахе кам ҳӯй кунен ша. Ҳамин зигзагҳоша хушрӯ мебияд. Мана манамхе украшат мекунему
ин дар рӯзи бадай немешпаш ки мебре мегирем мешиканемша мегиримша ин ахи дастакан мемонем ба мана апаҷону хоҳарҷонои ман тарзи тайёр кардани мохитоя бо украшениш барои шумо бо ҳама нозикиёяш нишон додагиам. Апаҷону хоҳарҷоно даромаден кадоме ки бе подписатсия тамошо мекуна подписатсия кунен комментария нависен лайк монен ай ҳамаи шумо миннатдор мешам. Ҳамаи кӯшишу ғайрати ман ба ҳамаи шумое ки як чи новинка ёд гирен. Баъд дар творческий студия нишон медиҳад ки кадоме ки бе подписатсия тамошо мекуна кадоме ки подписатсия карди тамошо мекуна бовар кунен 70 чанд фоизуш бе подписат тамошо мекарден. Хай дуромаден тамошо карден подписатсия кунен охе канали маро тамошо карден чизои новинка ёд мегирен иншаалло. Канали ман бошад апаҷону хоҳарҷоно ягон чизи бефоида надорад ё ки зарар ба ҷомеа надорад. Чизе ки мемонам барои занҳо барои фарзандҳо барои духтаракое ки нав ба шавҳар баромаданиянд барои шумояд. Апаҷону хоҳарҷонои ман шумо барои креми полфабрика бисёритон хоҳиш кардед ки чӣ меравад дар дуруш нишон диҳен. Ин апаҷону хоҳарҷонои ман ай ҳами қаймоқи 40% меравад духтаро мана ҳозир ман заказ кардам рӯӣ кардан маҳсулотуша 1 сатил ман қаймоқи ҳами 40% мегирам тайёр мекунам 2-3 моҳ меравад дар морозилник мемонам духтаро 2-3 моҳ ман истифода мебарам дар кадом торти ки мепазам ай ҳами истифода мебарам чӣ қадар торта ҳам ковок мекунам ҳам бамаза мекунам. Мана қаймоқи сахта ки хушрӯ 40%. Ва духтаро творожный сир дар корай мана творожный сири кремета дар корай ва дар дурунаш меравад боз гӯшони молоко шакар меравад духтаро ин ҳами қадар маҳсулотҳо барои креми полфабрика. Духтаро мана иҷа меҳнатакои мана бинен якум бор ай агаротум помидор бо ҷирингома чиндам не меҳнатҳои ман бовар кунед ҳам қа ба маззае ки меҳнати худи одам чӣ хелай ҳазор бор шукронаи Аллоҳ мекунам ки ҳами қадар худованди меҳрубон ба мо неъмат офаридай. Имрӯз дуромадам ки бисёр тарак хай ва шудай помидор сирх шудай бо ҷиринго калон шудая гуфтам хай биё чинам хай камам боша якта дута банка маҳкам кунам кани ай меҳнати худам имсолаша сар кардем банка маҳкам кунияд. Иҷа боша апаҷону хоҳарҷонои ман навора ба анҷом мерасонам то навори оянда. Аллоҳ нигаҳбони мову шумо бошад. Хайр.